Соро бо ҳамаи шӯбачаи нав харида, якай шӯбои шабнами сирои қафо намонди, а? Аксияша ёфтум, ҷоша, точкаша. Гуфтум, ки ами аксия ақиб намон. Э, марам ранги худат омадам ку. Ира ман 1200 ая бачаки дига харида, номша нагум, ки ганда нашава. 900 сомон бидай. Аксияи грандиозный бо майлама калта меша, медони, а? Ту пӯшидӣ, намедонӣ ба фикрам. Калта мешава? Ҳо, намо як замоки дига шанигуда ин, ҳа. Дидӣ? 900 сомон, аксияи грандиозный. Нигоҳ ка, аи цвет дора, коричневый цветил дора, тёмный дорад, ба ранги сиёҳ дора, духтаро. Суроға бозори Корвон, даҳум дарвоза, подвал ай, дӯстони азиз, якум қатор магазини Оминаҳай. Магазини Оминаро бисёре медонам. Саҳифаи хичона мондам, сайти хичона мондам, ватсапшона мондам, метавонед заказ кунед. Ин соробек, сорогулай, сорогул буде, мебахш, мемрам да хандаҳот ба и қадбуландию қандаландӣ чӣ бугум дига охтира. 900 сомон, аксияи грандиозный бадай, бовар кунед. Соро, иқа пальточат хушрувакай, иқа мақлум ши, чанд сомон ай? Ё 1700 сомон. 1700 сомон. Хай, соза, я оригинал ай, Туркия 1700 сомон ай, серавно ҳама ҷода 1700 ҷой мешидагишай. Кадоми айноми сайтит мия 1200 сомон. Дурӯғ нагӯ, бешӯхӣ. Нека айноми сайтит мия. Ай, дӯстони азиз, ба хотири подписчикои мо 1200 сомон будай. Ба хотири подписчико гуфтан, ки аз рӯи канали мо биён, баъд 1200 метиҳан. Ҳами обычно харидан биён, 1700 метиҳан. Ина ай остинаш меқдорам ҳастая. 1900 сомон. И 1900? Кадомиш мия 1400 сомон. Ина иша 1900 буда, 1400 медодан. Остинаш мех дорад, гарданшам мех дорад, снимающий. Дӯстони азиз, ано болоро чанди мегӯен? Ҳами оверсайз ам дора. А. Киф дорам. А, ҳам кифдор дора, ҳам оверсайза. 1200 подписчикои мода. Ина, дӯстони азиз, болоҳо пальто, иҷа поён 1400, боло 1200, ба хотири подписчикои мо. Суроға бошад бозори Корвон, даромадгоҳи 10, байни 9-у 10, якум қатор мағозаи Оминаҳай. Метавонем биёен, аз наздик дида харидорӣ кунем. Метавон и даридагия дигар шабагӣ. Ин замок дора. А, замок дора, мебахшӣ, ман хело даридагия бо камера ус кардам. Хулас, дӯстони азиз, нархҳо нархҳои шок шок. Нахоҳем, разрез мекунем, нахоҳем, беразрез мепӯшем, марҳамат. Доставка низ ҳамчунин, дӯстони азиз, доранд, фақат шитобед. Э, Соро, Соро, Соро бегул, Сорогул, чихе қохушро ида танат як ҷо гирифтӣ? Ай магазини Омина гирифтам. А, ҳамин магазин? Ага, магазин. Ин магазини худ монски будай ку. Э, аксия қати 1800 сомон буд, ман ӯ сол дида будам, ами ӯ сол не, ами Не, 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 сезони. 1400 Дурӯғ. сомон, ин сол арзонтар шудаги, аксия шудаги. А, ис снимающий будай. А, қохушру рангош ҳастай? Рангош ҳаста, биё инҷа. Сиёҳша бинен. Қохушрувак Соробек, Сорогул, э, Соро, мебахшед. Ана ёш ҳаст. Ина бинед, дӯстони азиз, 1400 сомон, туркӣ, оригинал, качествои бомбаҳай. Баъда тана беҳад базе миса танаи Соро да истодагӣ. Э, иш айноми сайти мо гап занам баъда. Ина акай Фирдавс мега, айноми саҳифаи мо гап занем, баъдан арзон меша. Э, разрез дора, ирам ранги ну тайгаш даридагӣ вори буд ку. Ира бинед, дӯстони азиз, не, рангош дар боло ҳай. 1400 сомон то апои байтал ма ҳаст. Ина разрез хоҳед, разрез мемонед, нахоҳед, намемонед. Суроға бозори Корвон, аз тарафи Тилобозор, байни нуҳуму даҳум дарвоза, магазини Омина, якум қатор. Доставка низ ҳамчунин доранд. Дӯстони азиз, ин нархҳое, ки дар мағоза гуфтан, нархҳо ба хотири подписчикои мо. Обычно биёем пурсем, мумкин амира 1700, 800 биган. Дӯстони азиз, амбреои новинка бо нархи 2899 сомон. Ҳам варианти капшондор ҳаст, ҳам бекапшон. Остинша дидем, дӯстони азиз, ду намуд мешаванд, Сороба, Сороба. Ду намуд мешава, ҳо. Ира бинед, дӯстони азиз, баъд и ҳози бекапшон, ина капшондоршам ҳаста, капшондоршам, дӯстони азиз, ҳам хушрӯва. Ира бинед, шахсан мада капшондор беҳад махла, ай вариант гирифтем, бо капшондор харидорӣ мекунем. Аз мағозаи Омина, духтаракҳои хушрӯ, бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни нуҳум даҳум дарвоза, якум қатор мағозаи Омина. Доставка низ ҳамчунин, дӯстони азиз, дорам. Метавонем биёен, аз наздик дида харидорӣ кунем, метавонем заказ кунем. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, анаи фринҷои оригинал турецкий 1900 сомон дар ҳама ҷо. Дар мағозаи шумо бо аксия чанд сомон барои подписчикомон? 1500. 1500 сомон, бовар мекунед, дӯстони азиз, аҷоибот арзон. То одамои бузбала, занакураи қоқала, то бузбалаи размер ҳаст. Доставка низ ҳамчунин, дӯстони азиз, доранд. Суроға бозори Корвон, тарафи Чилобозор, Нигини сиёҳ. даҳум дарвоза, дӯстони азиз, подвал, якум қатор. Ира бинед, а ҳам санги зарда голдай, ҳам сиёҳ. Бо ина сабзу дата, нигини сиёҳ қатӣ. Ира бинед, дӯстони азиз, аҷоибот. Кадомадеш бо махқул шуна бутен заказ биёя. Ина кадом модели махқула, заказ, размерои калон бузбала занакуда мегирена. Ора, 200 кило ра заказ мекунем, меоя. Ина духтаракҳои хушрӯ. Заказ низ ҳамчунин мегиранд. То 6XL айни ҳол наличии доранд. Успеть кунен, аксияи зури бадай, бовар кунен. Э, ана модел, мана модел. Ба и қадбаландӣ ва қандаландӣ ва сабсафедӣ ту соро модел шидая. Соробек. Духтаракҳои хушрӯ, олами фринҷҳо. Олами фринҷҳо омадагием, дӯстони азиз, суртук, фринҷ, чӣ буд янамон дигаш гуфтем? Суртук, френч, пиджак. Пиджак, дӯстони азиз, нархошон шокан, ҳамаш туркӣ оригиналай. Гуфти гапо ки олами оламҳоша заводаш да омадагем. Магазини Оминада қарор дорем, дӯстони азиз, метавонем биен аз наздик дида харидорӣ кунем, метавонем заказ кунем, доставка низ ҳамчунин дора. Харидори харидор нести, метавонӣ биёй хушрӯ када марҳамат када тамошо кунем. Ина майда бофиёе ки рағам набоша, Соробега. Як гусияи қадиш як гусия и плашай, дӯстони азиз, арӯсакҳода варианти беҳтаринай, бовар кунен. Ина марҳамат, метавонен, гуфтем, аз наздик омада харидорӣ кунен, метавонен, духтаракҳои хушрӯ, заказ кунен. Ва вариантҳои калташам ҳастай. Ина духтарако, ина калтош, мана калтош бо инҷода, ина калта, калташам ҳастай. Нархошон ҳар хеле, дӯстони азиз, метавонем биёен харидорӣ кунен. Тигриам ҳаст, однотонный ам ҳаст, чанд ҳамун вариантҳо. Соро, маъқул шуд? Беҳад маъқул шуд. Ай, ҳами арӯсакҳо ягон фарқият накардисти, бо ганда да танат зебдагия, Соро, Соробекҷон. Ана шоку, мана шок, дӯстони азиз. Ина да танаи Соробе, Сорогул, Сорогул диден, духтаракои хушрӯ, 2800 сомон буд, аксия кати 2400 сомон кардиам, бовар мекунед, аксияи грандиозный бад, бовар кунед. А ба варианти калташам ҳастай, 2000 сомон шуда, дӯстони азиз, бовар кунед, шоки шоканд. Ина барои арӯсакҳо варианти беҳтарин. Мағозаи Омина, бозори Корвон, байни нуҳуму даҳум дарвоза, якум қатор, мағоза дар подвал қарор дорад. Метавонед биёен аз наздик дида харидорӣ кунед, метавонед фармоиш диҳед, доставка низ ҳамчунин дорад. Чорта ранг дорад, ҳар чор рангшам хушрӯй, то размерои тоҷикӣ катигем 54, 56 пуша мешавад. Зимний вариант, гармака ки от души мегира, бовар кунед. Марҳамат, шитобен, дӯстони азиз. Соро, бай бай.